салом дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст. Аммо ин маънои онро надорад ки футбол нест. Бозиҳои тимҳои мунтахаб дар қурраҳои гуногун баргузор шуданд. Дар Аврупо бозиҳои марҳилаи муқаддамотии чемпионати Аврупо 2024 баргузор гардиданд. таваҷҷӯҳи бисёр калон ба бозии мунтахабҳои Англия ва Италия доир шуд. Дар он тарафи уқёнус Аргентина аввалин бозии худро ҳамчун қаҳрамони ҷаҳон доир кард. шарҳи ин бозиҳо ва охирин хабарҳои футбол дар видеои имрӯза. лайки қиматбои худро гузоред ва ба канал обуна шавед. Ин барои пахш шудани видео бисёр муҳим аст. дар ин маврид рақобати мунтахабҳо дар Аврупо дар ҷӯшу хуруш аст ва имрӯз низ як қатор бозиҳо моро интизор мебошанд. ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аммо бародарон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. бори охир Англия бар Италия соли 1961 ғалаба карда буд. Деклан Райс ҳисоби бозиро кушод ва Кейн бошад то охири нимаи якум ҳисобро дуболо кард. барои Кейн ин гол хеле муҳим аст. ӯ голи 54-уми худро дар мунтахаби Англия ба сама расонд ва беҳтарин нишонзан дар таърихи мунтахаби Англия гардид. замоне Руни гуфта буд ки маҳз Кейн рекорди ӯро мешиканад ва ҳамин тавр ҳам шуд. Роналдо ба мунтахаби Португалия даъвати худро пайдо кард. бозии португалиҳо бар муқобили Лехтенштейн баргузор гардид. Роналдо аз Алмутави пеш гузашта акнун аз ҷиҳати баргузории бозиҳо дар тимҳои мунтахаб аз ҳама бозии зиёд дорад. Роналдо дар ин рақобат дубл кард ва тавонист ҳисоби голҳои худро дар бозиҳои расмӣ дар ҳайати мунтахаб ба 100 адад расонад. дар маҷмӯъ бошад ӯ акнун 120 гол дар ҳайати мунтахаби Португалия дорад ва ин аз ҳама бештар дар таърих дар тимҳои яккачин аст. Дания бозиҳои зебои худро идома медиҳад ва аз фалсафаи худ даст накашидааст. онҳо бо як бозии сатҳи хуб тавонистанд Финландияро мағлуб карда як қадам ба пеш монанд. дар Босния бомбардири нав пайдо шуда истодааст. Раде Круниш дар бозӣ бо Исландия дубл кард. голи Дедиш танҳо ҳисобро 3-0 кард. Словения бар Қазоқистон бо ҳисоби 2-1 дар сафар дастболо шуд. инҳо бозиҳои даври якуми марҳилаи интихобии Евро 2024 буданд. ғайр аз ин рақобатҳои бозиҳои дӯстона ҳам буданд. агар Роналдо дар Аврупо гол зада бошад, пас Месси ҳам дар қитъаи Амрико худро бегол намонд. бозингари аргентинӣ голи 800-уми худро дар карьерааш ба сама расонд. аргентина бар зидди Панама бозӣ карду бо голҳои задаи Алмада ва Месси дастболо шуд. аз рақобатҳои дигари рафиқона метавон бозии дастҳои Эрон ва Русияро ҷудо мекунем. ин бозиам барои русо мусовӣ анҷом ёфт. дар Теҳрон дастаҳо 1-1 бозӣ карданд. Бавария Нагелсманро аз вазифа барканор кард. ӯ дар даври яккашниҳои ПСЖ-ро аз сайри роҳи худ дур кард, вале дар рақобат бо Байер Ливеркузен шикаст хӯрд. аммо сабаби аслии барканор кардани ӯ ҳамин бохт нест. сабқи олмониҳо баъд аз нокомӣ барканор кардани мураббӣ нест. гап сари он меравад ки як мураббии дигари олмонӣ бекор нишастааст ва Бавария наметавонад ӯро ба даста даъват накунад. онҳо наметавонанд интизор шаванду мушоҳида кунанд ки ҳамаи ин бо чӣ анҷом меёбад. футболдонҳои зирак аллакай пай бурданд ки ман дар бораи Томас Тухел гуфта истодаам. мураббии кордони олмонӣ бекор аст. гапу чап дар бораи даъват кардани ӯ ба дастаҳои муқтадири аврупоӣ хеле зиёд дида мешавад. дар бораи омӯхтани забони испанӣ барои кор дар дастаҳои Реал ва Барселона хабар доред. Томас Тухел ҳамчун олмонӣ корро дар Бавария бо сари баланд қабул мекунад. дилхоҳ мураббӣ бо хуни олмонӣ ҳатман орзуи кор дар дастаи асосии ин мамлакатро доштааст. Тухел ҳам истисно нест. аз ҳама хандаовар дар ин масъала медонед чи аст? Гвардиола дар Лигаи Чемпионҳо боз бар зидди Тухел бозӣ хоҳад кард. беамин ҳамкори Гвардиола бо Бавария мушкил буд. мюнхениҳо як мушкили дигарро ба сари ӯ пеш аз бозӣ бор карданд. кай Пеп ин тилисмро мешикаста бошад? аз шунидани ин хабар Гвардиола чанд қадар дод задааст. танҳо ӯ ва атрофиёнаш медонанд, вале дақиқ аст ки ӯ аз ин хурсанд нест. хотиррасон мекунем ки барои баромадан ба даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо Гвардиоларо лозим буд то аз як стун аз Бавария гузарад. акнун барои ӯ 2 стун монданд. Тухел барои Пеп ҳамеша дарди сар меовард. акнун каме дар бораи чеҳраи Нагелсман суҳбат мекунем. ғалаба бар ПСЖ бохт аз Байерро дар сояи худ гум мекунад. ин далели рӯи об аст. ба кӯча бароед ва пурсед ки Бавария вақтҳои охир чӣ гуна бозӣ кард. ҳама мегӯянд ки зур, чунки онҳо ПСЖ-ро мағлуб карданд. бохт аз Байерро кам одамон ба хотир меоранд. ин мисолро ба хотири он овардем ки аз вазифа рондан шудани Нагелсман ба қадру манзалати ӯ дар байни мураббиён таъсир нахоҳад дошт. ба истилоҳ репутатсияи ин мутахассиси олмонӣ зарар нахоҳад дид. ҳатто
бисёриҳо ҷои нави кори Нагelsманро мегӯянд. гуфта мешавад ки мутахассиси 35 сола ба премер лига меравад. дар шаҳри лондон муносибати Конте ва Тоттенхем рӯз то рӯз бад шуда истодааст. ин дер давом карда наметавонад. аз ин лиҳоз ҷои кори нави Юлиан Нагelsман дастаи Тоттенхем гуфта мешавад. бо назардошти натиҷаҳои хуби Бавария дар Лигаи Чемпионҳо, Нагelsман бояд бе мушкилӣ ҷои нави кор пайдо кунад. мисли ӯ мутахассиси ҷавон бо чунин резюмеи идеалӣ қариб ки нест. Манчестер Юнайтед дар баробари ҷустуҷӯи ҳамлагар ва нимҳиматгар ҳамчун ба мавқеи дарвозабон ҳам таваҷҷӯҳи хос дорад. айни замон дар шортлисти манкуниянҳо ду дарвозабон қарор дорад. яке дарвозабони дастаи Порто Диего Кошта мебошад. ин футболбозро шумо хуб дар хотир доред. ман ӯ дарвозабони асосии мунтахаби Португалия дар ҷоми ҷаҳон буд. чанд сейфи олии ин голкипер дар интернетҳо то ҳанӯз гаштугузор доранд. ғайр аз ин боз дарвозабони дастаи Брентфорд Рая яке аз номзадони дигар ба ҳисоб меравад. Брентфорд дастае ки бозии кушодро пеша мекунад. барои ҳаминам дарвозабони ин тим дар ҷараёни бозӣ зери зарбаҳои зиёд мемонад. ӯ худро хеле хуб дар мавсими ҷорӣ нишон дод. бо сабаби он ки Рая бо премер лига аз дохил шинос аст, метавонад дар навбати якум ба Манчестер Юнайтед ояд. манчестериҳоам якум нафари наздикро ба маслиҳат мекашанд ва пас он ба кишвари дигар мераванд. суоле ба миён меояд ки бо дарвозабони кунунӣ Эмио Давид де Геа чӣ рух додааст ки манкуниянҳо дар мавқеаш нафари навро ҷустуҷӯ доранд. мағзи масъала ин ки роҳбарият айни замон ба де Геа дар мавриди пас кардани музди маош ва бардоштани бонусҳояш гуфтушунид анҷом дода истоданд. агар дар ин масъала байни ҷонибҳо нофаҳмоиҳо ба вуҷуд оянд, ӯ метавонад тобистони соли ҷорӣ тарки даста намояд. ба ҳамин тамом бояр ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.